дуруд ҳамдиёрони азиз ва забономӯзони муҳтарам. дарси 12 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. алифбои забони русӣ ҳарфи и кратке ва садои ёки овози йиро дорад. найти кофтан, ҷустуҷӯ кардан, пайдо кардан. йемен кишвари Яман, давлати Яман ки дар тарафи ҷануби Саудӣ аст, кишвари Саудӣ. ва калимаи йогурт ба забони шумо нест йогурт тарҷима шудааст. вай аз ҷурғот ва дар дохилаш баъзе мевагиҳо низ ҳаст, аз ҷурғот тайёр карда шудааст. яъне ҷурғоти ширин ҳам гӯем мешавад ё ин ки ҷурғоти мевадор. лекин дар тарҷумаҳо нигаҳ кардам йогурт тарҷима шудааст. ин буд дарси 12. то дарси навбатӣ. худо нигаҳдор.